Бардорин, iPhone 15 Pro, iPhone 15 Pro, телефон састаниш пачка, нархиш 11,5 ҳазор сомон. iPhone 15 Pro пачка, батареш тада, 11,5 ҳазор сомон. Бардор, кадом хона дори, Realme дори, Tecno дори, Ҷинго дори, на биё, алиш болоштун iPhone бетам. Не, iPhone 15 Pro, iPhone 15 Pro нархиш 8,5 ҳазор. Ду сим карта мехӯрад, ду сим карта мехӯрад, сим карташ мезани, яхелиш мақсад чиқад. Иш 8,5 ҳазор сомон. Не, иш iPhone 13 Pro, iPhone 13 Pro 6,5 ҳазор сомон. iPhone 13 Pro 6,5 ҳазор сомон. Не, иш iPhone 14 Pro Max, iPhone 14 Pro Max нархиш 9 ҳазор сомон. iPhone 14 Pro Max 9 ҳазор сомон. Ина, бародаро, биёин. Не, иш XR корпуси 14, XR корпуси 14, 2200 сомон. Ина, бародаро, 2200 сомон. Не, iPhone 11 Pro, iPhone 11 Pro 2800 сомон. iPhone 11 Pro. Ина, бародаро, тамошо кунед, лайкҳоро бизанем, подписаться кунед, лайк бизанем, бародаро. Мақсад, лайкҳоро бизанем, видеои нав нав мекунем, бародаро, шумо набия, тамошо кунед. Марҳамат, бародаро, шаҳри Бухтар, кӯчаи Бол, магазини акай Супон. Айфон гизала гизала овардаги дастит, бародар. Хонор дори, на телефони беуҷинго дори, телефон шикастаги, қашкор мақсад мекуна, намекуна, биёр, бите, болои тема телефони нав метон, бародар. Ина, телефони беотона биёрем, битем, болои тем телефони пачкатон метон. Ина, бародаро, марҳамат, iPhone 15 Pro Max италиан овардагиам, 1550 сумиш кардагим. Ина, бародаро, марҳамат, лайкҳоро бизанед, подписаться кунед. Марҳамат, бародаро.